Мусаллам аст, ки дар дилхоҳ ҷомеаи ҳуқуқбунёду демократӣ нақши қонунҳо барои танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ, таъмини волояти қонун, тартибу низом, ҳаллу фасли масоили иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ, ахлоқӣ, тарбиявӣ ва фарҳангӣ хеле муассир аст. Албатта, таҳияю қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар як марҳилаи таърихӣ барои амалисозии самтҳои муҳими сиёсати давлат мусоидат хоҳанд кард ва бо гузашти вақт бо назардошти вазъу талаботи ҷомеа ба қонунҳои амалкунанда тағйироту иловаҳо низ ворид карда мешаванд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд соли 2011 қабул гардид ва то имрӯз барои танзими масоили соҳа, аз ҷумла ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои фарзанд, нақши худро гузошт. Аммо мониторинги вазъ ва таҳлилу омӯзишҳо нишон доданд, ки механизми татбиқи қонуни мазкур ҷавобгӯи талаботи рӯз нест ва ба таҳрири нав ниёз дорад. Ин нуктаро Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқотшон бо фаъолону намояндагони ҷомеа ва ходимони дин зикр карданд ва дастур доданд, ки қонуни мазкур дар таҳрири нав ҷавобгӯ ба талаботи замон қабул карда шавад ва он минбаъд Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ном дорад. Дар таҳрири нав қонун се ниҳоди иҷтимоӣ, оила, мактаб ва ҷомеаро муваззаф сохта, ваколатҳои онҳоро дар таълиму тарбияи кӯдак муқаррар кардааст. Акнун тибқи таҳрири нави қонун таълиму тарбияи кӯдак масъулияти танҳо падару модар набуда, балки мактаб ва ҷомеа низ вазифадор мешавад. Дар таҳрири нав иваз кардани мафҳуми фарзанд ба кӯдак ва ё берун кардани мафҳуми масъулияти падару модар мантиқӣ аст, иброз медоранд мутахассисон. Зимнан, ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни қаблан қабулшуда тадбири амалӣ аст ва мебояд, ки бо назардошти таҷрибаи ҳаёт, сабақҳои рӯзгор, ҷавобан ба таҳаввулоти замони муосир вокуниши саривақтӣ нишон дод, то аз пешрафти замону илму технологияи муосир ақиб намонем. Муҳим он аст, ки имрӯз ҳамин се ниҳоди бузурги иҷтимоӣ, оила, мактаб ва ҷомеа, ба масъалаи таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи бештаре диҳанд ва масъулияту ваколатҳои худро дар доираи талаботи қонуни мазкур донанду анҷом диҳанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак талаботҳои дигарро ҳам пешниҳод мекунад, то тамоми қишрҳои ҷомеа дар ин самт худро масъулу ӯҳдадор донанд. Яке аз ҳамин гуна қонунҳое, ки дар замони истиқлол бо номи қонуни замони қонуни миллӣ дар замони истиқлол қабул карда шуд, ин Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд буд. Ва ҳамин қонун дар иҷлосияи панҷуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиротҳо ва таҳрири нави худро пешниҳод кард. Пеш аз ҳама дар номи қонун тағйирот дароварда шуд. Акнун ба ҷои дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд номи қонун тамоман тағйир ёфт. Номи қонун масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ном гирифт. Ин якум дар номгузории қонун тағйирот дароварда шуд. Сабаби дар қонун калимаи фарзандро ба кӯдак табдил доданам ана ҳамин буд, ки имрӯз на балки фақат падару модар масъуланд ва ҳатто ду калимае, ки дар ин ҷо падар ва модар ҳамчун масъул аз ин ҷо бароварда шуд, ин мантиқӣ аст, ин дуруст аст, ки хоҳ нохоҳ падару модар вазифадор аст, ки фарзанди худро тарбия кунад. Се ниҳоди иҷтимоӣ, оила, мактаб, ҷомеа, имрӯз бояд ки ба тарбия ва таълими кӯдак машғул шаванд. Ва дар ҳамин қонуне, ки пешниҳод шуд, қонуни нав, ин қонун аз 7 боб, 25 модда иборат аст. Якум муҳимияти қонун дар чист? Якум муҳимияти қонун дар он аст, ки дар 14 моддаи қонун тағйиротҳои ҷиддӣ илова карда шуд. Дуюм муҳимияти қонун дар он аст, ки самтҳои сиёсӣ масъул барои таълиму тарбияи кӯдак аз тарафи давлат, ҳокимияти иҷроии давлатӣ, ҳокимияти шӯроҳо ва масъул карда шуданд. Ғайр аз ин, шахсоне, ки буданд, ки то ин давра натиҷаи таҷрибаи чандинсолаи мо баъд аз қабули ин қонун нишон дод, ки як гурӯҳ мардум, як гурӯҳ аҳолӣ фарзандони худро дар зери назорати хешу ақрабо гузошта, ба шаҳрҳои дигар, ба давлатҳои дигар мерафтанд. Ва натиҷа маълум шуд, ки ана ҳамун шахсоне, ки иваз мекарданд падару модарро, ба кӯдакон дуруст назорат накарданд, кӯдакон ба ҳуқуқвайронкунӣ даст заданд, ба ҷиноятҳои гуногун даст заданд. Ва имрӯз ҳамин сабабҳо пеши назар омад, ки мо ба қонун тағйироти ҷиддӣ дохил намоем. Вақте ки мо дар қонун тағйироти ҷиддӣ даровардем, дуюм муҳимияти қонун дар он аст, ки шахсони ивазкунанда имрӯз омӯзгор, муассисаҳои таълимӣ, шӯроҳои ҷамъиятӣ, хадамоти давлатӣ, инчунин ҳокимияти иҷроӣ дар шаҳр, деҳот, ҷамоатҳо мебошад, ки бояд дар якҷоягӣ ин дар қонун ҷорӣ шуд, дар қонун қабул шуд, ана дар якҷоягӣ мо барои тарбия намудани кӯдак машғул шавем. На балки яку фақат падару модар, муассисаҳои таълимӣ пурра, омӯзгорон пурра, шӯроҳои ҷамъиятӣ пурра, ҷамоатҳои деҳот пурра бояд мақсад тарбия намудани кӯдак дар ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор ба ватан, ифтихор ба арзишҳои миллӣ, ки кӯдак аз хурди синнӣ бояд ҳис кунад, ки ватан чист, ватандорӣ чист, ифтихори миллӣ чист, арзишҳои миллӣ гуфта мо чаро мефаҳмем. Қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бевосита бо ташаббуси Пешвои муаззами миллат 2 август соли 2011 қабул гардид, дар самти таълиму тарбия масъулиятшинос намудани падару модарон, аз ҳар гуна баррафториҳо, қонуншиканиҳо пешгирӣ кардани ноболиғону ҷавонон то ҷое саҳми худа гузошт. Вале бо пешрафти ҷомеа, бо таҳаввулоти ҳамарӯзае, ки дар ҷаҳон гузашта истодааст, пешрафти илму техника, ворид шудани усулу методҳои гуногун дар таълиму тарбия ва албатта тарбия ҳам бояд ки дар баробари замон, вобаста ба замон шаклу роҳу усулҳои худро иваз карда тавонад. Вале новобаста ба ҳамаи ин, ҷавонони мо, кӯдакони мо, ноболиғони мо имрӯз чӣ хеле ки мушоҳида мекунем, аз насли пешина, аз кӯдакони 20 сол, 30 сол пеш хеле пеш рафтанд, яъне бахусус дар истифодаи технологияи гуногун. Ва ин албатта тақозо мекунад, ки вобаста ба ҳамаи ҳамин бояд ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба таълиму тарбия тағйиру иловаҳо ворид карда шавад. Ва дар моддаи 5 қонуни Ҷумҳурии дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ки ном дорад вазифаи падару модар, давлат, омӯзгор ва ҷомеа дар таълиму тарбияи фарзанд, дар қонуни 2011 дар назар дорам омадааст ва дар сархати якум нишон дода шуд, дар онҷо падару модар вазифа доранд барои фарзанди хеш шароити хуби таълиму тарбия муҳайё созанд. Дар сархати дуюм омадааст, давлат вазифадор аст, ки барои фарзандони ятими бепарастор шароити мусоиди таълиму тарбия муҳайё созад. Ва бинед, инҷа дар нисбати ду ниҳод, ду қисмат, яъне падару модар, давлат гуфта шуда дар қонуни пештара, вале нисбат ба вазифаи ҷомеа чизе гуфта нашудааст. Ва ҳамин буд, ки ҷомеа то ба имрӯз нисбат ба тақдири кӯдакони ноболиғон, нисбат ба таълиму тарбияи кӯдакон қариб ки бетарафӣ зоҳир мекард. Яъне ҳама бор аслан то ба имрӯз ба дӯши муассисаи таълимӣ ва бештар ҳам муассисаи таълимии омӯзгорон дар ин самт фаъолият мекарданд. Албатта ки ин қонун таъсири хеле хуб гузошт, ки падару модарон дарк карданд, ки бояд ки масъулияти худа иҷро, ӯҳдадориҳои худа иҷро карда бошанд. Вале дар таҳрири нави қонун, ки пешниҳод карда шудааст, ан ҳамин масъала хеле ҷиддӣ ва хеле дақиқан нишон дода шудааст, ки дар баробари омӯзгор, дар баробари падару модар аҳли ҷомеа ҳам масъул аст дар таълиму тарбияи кӯдакон ва дар ҳама ҳолат, дар ҳама ҷо бояд ки тавонад, ки нақше дар таълим ё тарбияи ин ё он кӯдакон гузошта тавонад. Дигар мушкилоте, ки дар қонун пештара албатта ҳалли худа наёфта буд, ин албатта муайян намудани нақши мақомотҳои иҷроияи марказӣ ва ҳукуматҳои маҳаллӣ буд, ки дақиқан муайян карда нашуда буд дар қонун. Вале дар таҳрири нав ана ҳамин чи хеле хуб ва дақиқ нишон дода шудааст, ки мақомоти иҷроияи марказӣ ва ҳукуматҳои маҳаллӣ дар баробари падару модарон, дар баробари омӯзгорон вазифадор, масъулият ва ӯҳда доранд, ки дар татбиқи қонуни нав ва ҳамоҳангсозӣ бо ниҳодҳои дигар Барои татбиқи ҳамин қонуни нав бояд саҳми худро гузошта бошанд. Якчанд сабабу омилҳое ҳастанд, ки барои тағйиру иловаҳо ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак пешбинӣ гардиданд ва қонуни нав бештар се ниҳоде, ки чӣ хеле гуфтанд, ҷомеаро ҷомеа, омӯзгор ва падару модарро вазифадор мекунад ва алалхусус вобаста ба қонуни мазкур соли 2018 комиссияҳои ҷамъиятӣ ташкил карда шуд ва ин комиссияҳои ҷамъиятӣ мушаххасан вазифаҳои онҳо нишон надода шуда буд ва имрӯз тибқи қонуни нав яке аз бобҳои боби сеюм дар бораи комиссияҳои ҷамъиятӣ ва масъулияти онҳо дар бораи таълиму тарбияи кӯдак ном дорад ва вобаста ба ин инчунин ҳамкории падару модар бо муассисаҳои таълимӣ муайян гардидааст ва инчунин вазифаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот ва вазоратҳо мушаххасан нишон дода шудааст. Ба ҳамин хотир қонуни нав муайянкунандаи самтҳои таълиму тарбия дар масъулияти таълиму тарбия дар бораи кӯдак аст ва бо мурури замон, чӣ хеле ки гуфтед, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷумла қонунҳо, қонунҳои соҳавӣ иваз карда мешаванд ва зарурати иваз кардани онҳо низ маҳз дар ҳамин аст. Зарурати тағйиру иловаҳо ба қонуни номбурда дар он аст, ки ин қонун пеш аз ҳама мушаххасан муайян мекунад, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ вазифа ӯҳдадориҳо дорад, муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон чӣ ҳуқуқу ӯҳдадориҳо доранд ва падару модар дар баробари ин чӣ ҳуқуқу ӯҳдадориҳо доранд. Пешниҳод гардидани дар таҳрири нав қабул гардидани қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар ва вазифадор гардидани се ниҳоди муҳими иҷтимоии ҷомеа, муҳим аз ҷумла мактаб, оила ва ҷомеа саривақтӣ аст, зеро ҳанӯз аз 8 феврали соли 2017 фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи андешидани тадбирҳои иловагӣ дар самти амалишавии қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар ва дар ин замина таъсиси комиссияҳои ҷамъиятӣ дар муассисаҳои таълимӣ, дар шӯрои шаҳраку маҳаллаҳо ба тасвиб расид ва то андозаи фаъолияти хубам дошт. Ва таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар замони амалишавии қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар муассисаҳои таълимӣ то андозаи робитаи хуби падару модар бо муассисаи таълимӣ ба роҳ монда шуда буд ва амалишавии ин қонун ва ҳамкории хуби падару модар бо муассисаи таълимӣ ин яке аз омилҳои баланд гардидани сифати таълиму тарбия дар муассисаи таълимӣ мегардад. Ва таҳлилҳое, ки аз ҷониби мутахассисони соҳаи маориф, умуман аз ҷониби масъулин гузаронида шуданд, нишон доданд, ки он падару модаре, ки бо муассисаи таълимӣ ҳамкории хуб дорад, робитаи хеле хуб дорад, дар он муассисаи таълимӣ сафи ҷинояткорӣ, умуман ҳуқуқвайронкунии ноболиғон дар сатҳи паст аст, умуман ягон ҳолатҳои ҳуқуқвайронкунӣ ба қайд гирифта намешаванд, тибқи тартиб, тибқи яъне дарсҳо ба роҳ монда мешаванд ва иштироку ғолибияти хонандагони ин муассисаҳои таълимӣ дар озмуну олимпиадаҳое, ки дар дохил ва хориҷи кишвар баргузор мегардад, хеле натиҷаҳои назаррас дорад. Аз ҷумла муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, ки пайваста яъне аз ҷониби сохторҳои дахлдори таълиму тарбия мавриди омӯзишу таҳлилу санҷиш қарор мегиранд, дастовардҳои хонандагон дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ хеле дар сатҳи олӣ аст ва ҳамарӯза тариқи васоити ахбори омма, тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба мо маълум мегардад ё ки мо медонем ё шаҳрвандон эҳсос мекунанд, як ё ду хонандаи муассисаи таълимӣ дар олимпиадаи байналмилалӣ яъне сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. Ин ҳама дастовардҳо аз он аст, ки амалишавии ин қонун яъне дар сатҳи зарурӣ дар муассисаҳои таълимӣ, робитаҳои падару модар бо муассисаи таълимӣ ба таври зарурӣ роҳандозӣ гардида истодааст. Ва дар қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ки дар таҳрири нав пешниҳод гардид, Як банди махсус буд бо, яъне, наовардан ва истифода нагардидани телефонҳои мобилӣ дар вақти дарс бо мақсади халалдор нагардидан. Ва имрӯзҳо мо мебинем, ки асри 21 асри технология ҳаст ва тамоми шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ, аз тамоми шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ шаҳрвандони кишвари аз умуман инсоният ба таври васеъ истифода мебаранд ва ин ҳам омили манфӣ дорад, ҳам омили мусбӣ дорад. Ва дар таҳрири нав танзим гардидани ин раванд аз ҷониби ҳам падару модар, ҳам аз ҷониби муассисаи таълимӣ, ҳам аз ҷониби ҷомеа хеле манфиатовар аст ва саривақтӣ аст. Зеро агар танҳо дар замони амалишавии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрире, ки соли 2011 қабул гардида буд, муассисаи таълимӣ функсияе, ки дар қонун пешбинӣ гардида буд, ба таври зарурӣ иҷро мекард, яъне дар вақти дарс дар муассисаи таълимӣ назорати ҷиддӣ роҳандозӣ карда мешуд, то ин ки хонандагон дар вақти дарс аз телефонҳои мобилӣ истифода набаранд. Ва дар таҳрири наве, ки падару модар масъулият эҳсос мекунанд, ки то андозаи ҳамин то андозае аз ҳамин равандҳои манфии ҷомеаи муосир, ки тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ роҳандозӣ мегардад, ҳамин чизҳоро пешгирӣ кунанд. Яке аз сабабҳои дигаре, ки дар ҳамин қонун тағйирот ворид шуд ва пешниҳод шуд, ҳамзамон дар салоҳияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ намудани тасдиқи низомномаи намунавии комиссияҳои ҷамъиятӣ, ки барои масъулияти таълиму тарбияи кӯдак зарур аст. Ҳамин гуна низомномаи намунавӣ то имрӯз набуд ва ин низомнома имрӯз пешниҳод шуд, ки ҳамин низомнома ҳамаи ҳаминҳоро ба танзим медарорад. Чизи дигар, вақте ки низомнома ин чизҳоро ба танзим медарорад, дар ин ҷо фақат падару модар не, фақат муассисаҳои таълимӣ не, фақат омӯзгор не, балки мақомоти ҳокимияти шаҳру деҳот, ҷамоатҳои деҳот низ масъуланд, тамоми вазорату корхонаҳо низ масъуланд, ки тарбияи кӯдак имрӯз дар зиммаи фақат падару модар не, ба ҳамин ниҳодҳое, ки дар боло гуфтем, се ниҳод: оила, мактаб, ҷомеа, пурра вобаста аст. Аммо чунон ки имрӯз ҷамъият пеш рафт, сохти ҷамъиятӣ пеш рафт, қонунҳо низ тағйир дароварда мешавад. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз хеле дар як фазои озод ба роҳ монда шудааст. Ҳоло дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чандин сол аст, ки дар асоси паёмҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, арзишҳои миллии худро эҳё кардем. Яке аз мақсадҳои дар ҳамин қонун пешниҳод шудан ҳам ҳамин аст, ки кӯдакон аз синни хурдӣ ба арзишҳои миллӣ бештар меҳру муҳаббат дошта бошанд, ҳисси ватану ватандориро эҳсос кунанд, барои он ки аз синни хурдӣ ватан чист, ифтихори ватан чист, ифтихори ватандорӣ чист ва арзишҳои миллӣ, хусусиятҳои миллии мо кадомҳо, бояд онро донанд. Масалан, як ҷаҳонӣ шудани иди Наврӯз дар тамоми дунё, ин аллакай яке аз хусусиятҳои миллии тоҷик буд, миллати тоҷик буд, ки чунин хусусиятҳои миллиро бояд кӯдакон аз синни хурдӣ аз худ кунанд. Ва ҷабҳаи дигаре, ки мехостам гӯям, ки дар ҳамин қонун пешниҳод шуд, ин дар ҳамин сархати 7, моддаи 1 омадааст, ки фақат падару модар не, ва тамоми ҷамъият имрӯз барои тарбияи кӯдакон сафарбар карда шавад. Ва барои он ки кӯдакон ба таълиму тарбияи дуруст равона карда шаванд, манъ шудани ҳодисаҳои нораво аз тарафи кӯдакон, ин танҳо вобаста аст аз кӣ? Аз оила, аз ҷомеа, аз омӯзгор, аз муассисаҳо. Мо инҷо фақат муассисаҳои таълимиро дар назар надорем, муассисаҳои ғайритаълимӣ ҳастанд, ки кӯдакон дар он ҷо машғул мешаванд. Дар он ҷо низ бояд ин чизҳо, дар ҳамин қонун ин чиз пешниҳод шудааст, ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз масъул аст. Масъул будани мо аз оилаи худ, аз фарзанди худ, аз диёри худ, аз ватани худ оғоз меояд, ки мо кӯдакро дар ҳамин ҷо, дар ҳамин ниҳод тарбия кунем. Гарчанд ки соли 2018 комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба татбиқи қонун ташкил карда шуда буд, вале бо сабаби он ки вазифа, фаъолиятҳои онҳо мушаххас нишон дода нашуда буд, аз 2018 то ба имрӯз дар фаъолияти ин комиссияҳои ҷамъиятӣ пешравии муваффақият камтар эҳсос мегардад ва ба ҳамин хотир дар Таҳрири нави қонуни мазкур шумораи, ҳатто шумораи аъзои комиссия ва ҳайати ҳамин комиссияҳо дар чӣ дар ҳокимиятҳои маҳаллӣ, чӣ дар муассисаҳои таълимӣ, чӣ дар дигар корхонаҳои муассисаҳо дақиқан муайян карда шудааст, ки албатта баъд аз ин фаъолияти инҳо аз рӯи чӣ хел ки устод гуфтанд, низомномаи наве ки пешниҳод карда мешавад ва қабул карда шавад, агар фаъолияти онҳо дуруст ба роҳ монда мешавад. Дар дигар ин ки дар лоиҳаи қонуни мазкур аввалин маротиба принсипҳои масъулият муайян карда шуданд. Яъне дар қонуни пешра ин принсипҳо муайян карда нашуданд. Яъне кадом принсипҳои масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, сиёсати давлатӣ дар самти масъулият барои таълиму тарбияи хонандагон, ҷалби аҳли ҷомеа ба таълиму тарбияи кӯдакон, ҳамчунин салоҳиятҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба таълиму тарбия дар таҳияи қонуни нав муайян карда шудааст, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои омӯзгорон, роҳҳои пешгирӣ аз қонуншиканию дастзанӣ ба ҷиноятҳои кӯдакону ноболиғон дар қонун хеле мушаххас нишон дода шудааст. Дар баробари ҳамаи ин бояд қайд намуд, ки тағйиру илова ворид кардан ба қонуни мазкур пеш аз ҳама аз ҳар як шаҳрванди ҷумҳурият тақозо мекунад, ки нисбат ба тақдири фарзандҳои миллат, кӯдакони миллат бояд ки бетараф набошад. Ва ба ҳамин хотир имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ агар омӯзишгузорон мебинем, ки дар муассисаҳои таълимӣ ҳам ҳама дар алоҳидагӣ фаъолият мекард. Яъне роҳбари синф танҳо масъули синфи худаш буд, муаллими дарсдиҳанда масъули синфи худаш. Яъне имрӯз анамин талаботи қонуни мазкур тақозо мекунад, ки бояд ҳама дар якҷоягӣ дар муассиса, чӣ дар муассисаҳои таълимӣ, чӣ умуман дар сатҳи ҷумҳур, ҳама дастаҷамъона якҷоя бояд сари татбиқи қонун фикр кунанд. Яъне ҳамкорӣ байни роҳбарони синф, созмонҳои хонандагӣ, чӣ хел ки устод гуфтанд, муовини директори корҳои тарбиявӣ, кумитаи падару модарон, фаъолони маҳал, шӯрои маҳал то шӯрои деҳа ва ҳукумати маҳаллӣ бояд ки дар ҳамдастӣ, ҳамбастагӣ бояд сари ин масъалаҳо кор карда бошад ва бештар дар байни падару модарон, ҷалби падару модарон ба ҳама гуна чорабиниҳои муассисаҳои таълимӣ бояд ки хеле хуб аз тарафи пеш аз ҳама кумитаи падару модарон монда шавад ва барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ҳар шаҳрванд, ҳар як корманд, ҳар як омӯзгор вазифадор аст, ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат тамоми қудрату тавонии худро сарф карда бошад. Зеро ояндаи ин миллат, ояндаи ин кишвар аз вобаста аст аз ҳамин кӯдаконе, ки имрӯз паси курсиҳои муассисаҳои таълимӣ нишастанд. Мо инҳоро чӣ гуна тарбия мекунем, ояндаи мо ҳам ҳамон тавр хоҳад буд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак пеш аз ҳама муносибатҳо оид ба масъулият барои таълими тарбияи кӯдак бо мақсади таълими тарбияи кӯдак дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва фарҳангӣ равона гардидааст ва ҳуқуқу манфиатҳои кӯдаконро ҳифз мекунад. Яъне давлат бо воситаи санади меъёри ҳуқуқӣ дар таълиму тарбияи кӯдак, чӣ хеле ки қайд гардид, муайян мекунад, ки падару модар, мақомоти ҳокимияти давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон чӣ ҳуқуқу ӯҳдадориҳо доранд. Баръакс, ин барои ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон равона гардидааст. Ба ғайр аз ин, мо мегӯем, ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва кӯдак низ инсон аст ва тибқи моддаи 5-и Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон инсон ҳуқуқу озодиҳои фитрию дахлнопазир ҳастанд ва кӯдакон низ дорои ин ҳуқуқу озодиҳо мебошанд. Ба ҳамин хотир давлат ба кадом хотир санади меъёри ҳуқуқӣ қабул мекунад, ки дар ҷомеа барои ба низом даровардани як самт, як соҳа ин зарур аст. Чунки мо медонем, халқи тоҷик халқи қадима аст, фарҳанги қадимӣ дорад ва дар баробари ин як қатор барои таълиму тарбияи фарзанд ё кӯдак асарҳои мондагор эҷод кардааст. Аз ҷумла Унсурмаолии Кайковус дар Қобуснома мефармояд, ки эй бародар, гар шудӣ писардор, ба нозаш мадор, ҳунар омӯзу рой. Чуноне ки қайд гардид, имрӯз зарурати қабули ин қонун дар таҳрири нав дар он аст, ки бояд мақомоти давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон, падару модар бояд пеш аз ҳама ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худашонро донанд ва ба онҳо эҳтиром гузоранд, чунки кӯдак аз лаҳзаи таваллуд ҳуқуқ ба ҳаёт дорад ва ин чиз дар конвенсия оид ба ҳуқуқҳои кӯдак ва инчунин эъломияи ҳуқуқи башар, ки соли 1948 аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид қабул кардааст, новобаста аз нажод, миллат, ҷинс, дину мазҳаб дорои ҳуқуқу озодиҳои худ мебошад. Ба ҳамин хотир имрӯз зарурати қабули ин қонун дар таҳрири нав ба амал омадааст ва доираи амалинамоии қонун пеш аз ҳама фарогирандаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони ҳуқуқӣ ва шахсони ҳуқуқӣ ва шахсони воқеӣ мебошанд. Ва ин чиз ба он хотир дар таҳрири нав пешниҳод карда шудааст, ки ҳама бояд пеш аз ҳама дар таълиму тарбияи кӯдак масъулияти баланд дошта бошанд ва ба ҳуқуқу озодиҳои кӯдак эҳтиром гузоранд. Агар таҳлил намоем, дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ ҳар як тарбиятгиранда ҳама бисёр ҳудуди 10 соати вақти худро сипарӣ менамояд ва дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад 6-7 соат ва боқимонда вақтҳое ки кӯдак дар як шабонарӯз бояд сипарӣ намояд ба корҳои яъне муфид машғул шавад, ин дар салоҳияти падару модар ва ҷомеа мебошад ва бештар аз ҳама масъулиятро муассисаи таълимӣ, омӯзгор, роҳбари синф ва муовини тарбиявӣ медид. Яъне падару модар то андозае аз кирдори ношоистаи фарзандони худ ва ҷомеа бошад, яъне аз амалу кирдорҳои ношоистаи як кӯдак, як ноболиғ дар канор буданд ва бештар тамоми он масъулияту он ҷавобгариро ба зиммаи муассисаи таълимӣ гузошта шуда буд ва дар таҳрири нав қабул гардидан, пешниҳод шудан ин се ниҳоди муҳими ҷомеа вазифадор гардан дар раванди таълиму тарбияи кӯдак хеле иқдоми саривақтӣ аст. Хеле бо амалишавии қонун он яъне дар соҳаи маориф, умуман дар ҷомеа фарҳанги ҳуқуқӣ, пеш аз ҳама фарҳанги ҳуқуқӣ насли наврас боло мегардад. Дар баробари боло гардани фарҳанги ҳуқуқӣ насли наврас эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, чӣ хеле ки дар боло устодои азиз қайд карданд, ҳисси баланди масъулиятшиносӣ дар кӯдак пайдо мешаванд ва дар таҳрири нав мо мушоҳида менамоем, ки ҳамарӯза аз ҷониби чӣ кормандони омӯзгорӣ, чӣ аҳли фаъоли ҷомеа пешниҳодову яъне таҳлилҳо роҳандозӣ карда мешавад ва баъзеҳо дар он назаранд, ки баъзе аз коршиносон, ки қабул гардидани қонун дар таҳрири нав пеш аз ҳама барои маҳдуд намудани ҳуқуқу озодиҳои кӯдак пешбинӣ шудааст ва ин комилан хато аст, зеро он чизе ки аз ҷониби мутахассисон, аз ҷониби он нафароне ки ҳамарӯза дар таълиму тарбияи насли наврас машғул ҳастанд, пешниҳод гардид ва иқдоми саривақтиву муҳимият будани ҳамин аз ҷониби коршиносон исботи худро ёфт. Барое ки се ниҳоди муҳими ҷомеа вақте ки ба таълиму тарбияи фарзанд машғул шавад, ин пеш аз ҳама ба насли ояндасози кишвар як арзишҳои хуби инсониро, яъне дорои арзишҳои хуби инсонӣ мебошад ва инчунин яъне ӯҳдадор будани падару модар барои гирифтани зинаи сеюми таҳсилот, яъне синфҳои 10 11 ҳам инам як хеле як иқдоми саривақтӣ аст, зеро талаботи ҷомеаи имрӯза ба кадрҳои баландихтисос равона гардидааст ва он нафароне ки кадрҳои баландихтисос ҳастанд, ба забонҳои омӯзиш, ба омӯзиши забонҳои русӣ, англисӣ, технологияи муосир машғул ҳастанд, хоҳ нохоҳ дар дилхоҳ кишвари ҷаҳон бо як шуғли хуб, бо як маоши хуб, бо як шароити арзанда яъне таъмин карда мешавад ва Дар ҳар як синну соле ки кӯдак аз лиҳози психологӣ дорои инкишоф аст, дар таҳрири нав қабул гардидани кӯдак Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ҳамин равандҳои психологии инкишофи кӯдакро зери назорат мегирад, яъне ҳар се ниҳоди ҷомеаро вазифадор менамояд, ки то дар таълиму тарбияи кӯдак яъне машғул бошанд, вазифадор бошанд, саҳмгузор бошанд. Баъзе коршиносон ва баъзе рафиқоне ҳастанд, ки дар он ақидаанд, ки гӯё ки қонун ҳуқуқ ва озодиҳои кӯдакро поймол мекарда бошад. Не, аслаш ин тавр фаҳмидан дар кор нест. Қонун махсус ҳуқуқ ва озодиҳои кӯдаконро дастгирӣ менамояд, ҳифз менамояд. Махсусан дар боби дуюми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки пурра ба ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд бахшида шудааст, ин қонун ба ҳамин конститутсия такя намуда интишор шуда истодааст. Якум. Дуюмаш, дар илми психология қисматҳои инкишофёбии инсон аст аз рӯзи таваллуд то яксолагӣ, аз яксолагӣ то сесолагӣ, аз 3 то 7, аз 7 то 14, 14 18, 18 25 ва ғайра. Дар ҳамин давраи вазнин аз 7 то 14 солагӣ давраи ба балоғатрасии кӯдакон аст. Мақсади ҳамин қонун, ки дар ҳамин давраи ба балоғатрасӣ мо кӯдакро дар зери назорат гирем. Махсусан шӯроҳои ҷамъиятӣ, инҷо гуфтем, ки низомномаи махсус тасдиқ шудааст, бори аввал дар ҳамин ҷо пешниҳод шудааст, дар зери назорат гирем, ки дар ҳамин давраи гузариш аз синну сол ё ки ба балоғатрасӣ кӯдак аз беэҳтиётӣ ба ҳуқуқвайронкунӣ даст заданаш мумкин. Дар ҳамин ҳолатҳо бояд падару модар, омӯзгор, муассисаҳо, тамоми шӯроҳои ҷамъиятӣ бояд ки дастгир бошанд, ки кӯдак дар ҳамин ҳолат ба ҳуқуқвайронкунӣ ё ба ҷиноят роҳ надиҳад. Дуюм, вақте ки мо мегӯем, ки кӯдак аз синни 14 гузашт, дар ин давра давраи инкишофи тафаккур ба вуҷуд меояд. Вақте ки инҷо мисол овардан аз Унсурулмаолии Кайковус, пас ба мо зарур аст, ки аз эҷодиёти Рӯдакию Фирдавсию Ҳофизу Ҷомӣ ба кӯдакон мисол биёрем, ки кӯдак хонда ба ояндаи ватани худ, ояндаи арзишҳои миллии худро эътироф кунад. Сеюм чизе, ки ман дар ин ҷо мехостам, дар илми педагогика як чизи махсус аст: давраҳои тараққиёти аз худкунии дониш, ки дар мактаб чӣ гуна бояд, чӣ қадар дар як дақиқа хонанда калима хонад, дар мактаби олӣ чӣ қадар хонад. Масалан, кӯдаке, ки синни 14 аст, вай дар як дақиқа бояд ки 100-150 калимаро хонда тавонад. Ҳамин аз чӣ вобаста? Ана ҳамин қонун ҳам ҳамин мақсад пешниҳод шудааст, ки нисбат ба беҷогардию нисбат ба оворагардӣ кӯдакҳо вобаста карда шаванд ба китобхонӣ, кӯдакҳо вобаста кардан барои филмҳое, ки онҳо аҳамияти тарбиявӣ доранд. Ва сеюм мақсади пешниҳоди ҳамин қонун дар замони имрӯза бо таҳрири нав дар он аст, ки мо кӯдаконро бо мақсади ифтихори ватану ватандорӣ ва дӯст доштани арзишҳои миллӣ, муҳаббат ба ватани худ, муҳаббат ба модари худ тарбия намоем. Ҳама чӣ бояд меъёр дошта бошад, ҳад дошта бошад. Чӣ меҳр, чӣ муҳаббат, чӣ ишқ, чӣ озодӣ. Озодӣ ҳам бояд меъёр дошта бошад. Яъне ҳамин қонун аслан агар гирем муайянкунандаи ҳамин меъёрҳо шудааст имрӯз барои тамоми кӯдакони мо ва ҳеҷ кас ҳадде надорад, ки аз ин меъёрҳо бояд берун бошад. Қадам берун ниҳодан ин албатта қонуншиканӣ мешавад. Ва беҳуда нест, ки бибинед, Муҳаммад Ғазолӣ мегӯяд, ки фарзанд амонат аст дар дасти падару модар, дили ӯ чун оина соф аст, ҳар нақше дар ӯ бигзорӣ бигирад ва чун замин пок аст, ҳар тухме бикоридӣ бирӯяд. Агар тухми накӯст, дар савобаш падару модар ва устод шарик бошад. Агар гузоштӣ, ки ҳарчи хост кард ва ҳар куҷое хост рафт, пас аз ӯ умеди накӯӣ накун. Яъне бибинед, ҳаминам меъёр аст, ки ҳамин қадар бояд ки бошад. Ва албатта ин ҳама ба хотири албатта боз ҳам хубтару беҳтар шудани сатҳи таълиму тарбия аст. Ва дар баробари ҳама ин дар нақши калидӣ мебозад дар татбиқи ин қонун дирӯзам ва имрӯз ва оянда низ ин омӯзгор аст. Омӯзгоре, ки савияи дониш, малакаи маҳорати касбӣ боло дорад, дар касбаш вафодор аст, кӯдакро дӯст медорад, ватанро дӯст медорад. Ӯ татбиқкунандаи асосии ҳамин қонунанд. Ва ба ҳамин хотир имрӯз ба ҳар як омӯзгор зарур аст, ки пайваста барои баланд бардоштани маҳорати касбии худаш бояд пайваста пеш аз ҳама худомӯзӣ кунад ва дуюм дар муассисаҳои таълимӣ вобаста ба баланд бардоштани маҳорати касбӣ албатта аз курсҳои такмили ихтисос гузашта бошад. Ва ба ҳамин хотир бибинед, дар чанд паёми худ, дар паёми навбатӣ ҳам Пешвои муаззами миллат маҳз ба ҳамин нуқтаи баланд бардоштани маҳорати касбӣ, яъне аз курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзӣ гузаштани омӯзгорон боз бори дигар таъкид ҳам кардам. Ва дар донишгоҳи такмили ихтисос албатта вобаста ба ин нақша чорабиниҳои гуногун таҳия карда шуда ва дар барномаҳои таълимӣ бахусус кадрҳои роҳбарикунанда, директорон, муовинон, роҳбарони синф дар барномаҳои таълимӣ вобаста ба қонуни масъулияти падару модар мавзӯъ ва соатҳои муайяну мушаххас ҷудо карда шудааст, ки бевосита дар самти шарҳу тавзеҳ додани бандҳои моддаҳо, бобҳои қонуни мазкур албатта устодон бо шунавандагон суҳбат мекунанд ва дар айни замон вобаста ба ҳамин мавзӯъ корҳои амалӣ ба нақша гирифта шудааст, ки дар муассисаҳои такягоҳии донишкада шунавандагони курсҳои такмили рафта дар маҷлисҳои падару модарон ё дар чорабиниҳои берун аз синфе, ки дар муассисаҳои таълимии пойтахт гузаронида мешавад, иштирок карда табодули таҷриба мекунанд, ки албатта ба фоидаи кор хоҳад буд. Омӯзгор бояд дар баробари донистани донишҳои таълимии соҳаи худ бояд меъёрҳои конститутсия, қонунгузориро донад ва ба онҳо эҳтиром гузорад ва ба толибилмон, донишҷӯён онро фаҳмонда тавонад. Ва мо бояд ҳамаҷониба шуури ҳуқуқӣ ва тарбияи ҳуқуқии худро такмил диҳем ва меъёрҳои қонунро биомӯзем, онҳоро дарк карда тавонем ва ба онҳоро риоя кунем. Ба ҳамин хотир муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорон вобаста ба ин бояд чорабиниҳои сиёсӣ ва тарбиявиро роҳандозӣ кунанд, дар миёни донишҷӯён, толибилмон корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд, чунки Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҳуқуқбунёд аст ва дар моддаи 1 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз муқаррар шудааст ва Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати дунявӣ аст, новобаста аз оне ки мо ба урфу одатҳо ва анъанаҳои миллӣ такя мекунем. Ба ғайр аз ин мо бояд санадҳои байналхалқии ҳуқуқиро эътироф кунем ва меъёрҳои онҳоро бояд риоя кунем, чунки Ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои Созмони Милали Муттаҳид аст ва санадҳои байналхалқиро тибқи моддаи 10 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътироф мекунад ва дар доираи ин меъёрҳои санадҳои байналхалқии ҳуқуқӣ санадҳои дохилиро қабул кардааст ва пеш аз ҳама бояд фарҳанги ҳуқуқии шаҳрвандонро баланд бардорем ва дар ин ҷо ҷомеа гуфтем, ҷомеа мушаххасан дар қонуни мазкур муайян гардидааст, ки киҳо ҳастанд. Яъне ҷомеа ин кормандони мақомоти корҳои дохила ҳастанд, ходимони дин ҳастанд ва ашхосе, ки дар ҷомеа нуфузи бештар доранд, онҳо муваззаф ҳастанд, ки дар таълиму тарбияи кӯдакон масъул бошанд ва саҳми худро дар ин самт гузоранд. Дар доираи сиёсати маорифпарваронаи Пешвои муаззами миллат бо пешниҳоди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ 2 соли охир аст, ки дар шаҳри Душанбе дар муассисаҳои таълимӣ мавзӯъҳои иловагии тарбиявӣ дар мавзӯъҳои ифтихори ватандорӣ баргузор карда мешавад ва тамоми мавзӯъҳое, ки дар вобаста ба синф, аз синфи 1 то синфи 4, аз синфи 5 то синфи 9 ва аз синфи 10 то 11 аз ҷониби мутахассисон, аз ҷониби омӯзгорон таҳлил ва пешниҳод гардид ва дар муассисаҳои таълимӣ ҳамин дарсҳои иловагии тарбиявӣ роҳандозӣ карда мешавад. Яке аз ҷиҳатҳои мусбие, ки баргузории соатҳои тарбиявӣ тибқи таҳлилҳо пеш омад, ин пеш аз ҳама кам гардидани умуман ба қайд нагирифтани ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон дар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе мебошад. Ва як чизи дигаро, ки устодо қайд намуданд, барои амалишавии татбиқи қонуне, ки дар таҳрири нав яъне пешбинӣ гардидааст, пеш аз ҳама омӯзгоре, ки дорои донишҳои муҳими ҳуқуқӣ мебошад, аз он вобастагӣ дорад, ки то кадом андоза метавонад, ки қонунро дар муассисаи таълимӣ, дар ҷомеа ба саҳми дигар қишрҳои ҷомеа расонида бошад. Аз ҷониби Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе рӯзҳои ҷумъаи ҳар ҳафта семинар машваратҳои роҳбарони муассисаҳои таълимӣ дар ҳар як муассисаи таълимӣ баргузор карда мешавад. Дар баробари инъикоси дастоварде ки дар муассисаи таълимие ки баргузор мегардад, дастоварди муассисаи таълимӣ инчунин вобаста ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ машваратҳои махсус баргузор карда мешаванд ва ба тамоми он санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ки ба соҳаи маориф дахл дорад ё ки раванди соҳаи маорифи кишварро ба танзим медарорад, ба омӯзгорон, ба роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, ба муовинони директорҳои ба тарбия, ба умуман тамоми ҳайати омӯзгории муассисаҳои таълимӣ фаҳмонида мешавад ва инчунин аз ҷониби Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо муассисаи давлатии донишкадаи такмили ихтисоси кормандони соҳаи маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе курсҳои баланд бардоштани ихтисоси омӯзгорон пайваста роҳандозӣ карда мешаванд. Дар баробари баргузории курсҳои такмили ихтисоси омӯзгорон инчунин семинарҳои махсус вобаста ба истифодаи самараноки шабакаҳои иҷтимоӣ, технологияи муосир аз ҷониби муассисаи таҳлили иттилоотӣ назди Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе низ роҳандозӣ карда мешаванд, то ин ки омӯзгоронро мо бо тамоми ҳамун донишҳо омода намоем, то дар татбиқи ҳамин қонун саҳми арзандаи худро гузошта бошанд.